салому алейкум мухлисони ММА. ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва обуна шуданро фаромӯш насозед. мо бошем видеои имрӯзаро оғоз мекунем. спонсори видеои имрӯзаи мо телеграм-канали Шермардоншоп мебошад, ки беҳтарин либосҳои босифатро ба шумо пешниҳод мекунад. сифати олӣ ва аз матоъҳои қиматбаҳо бо нархи дастрас. доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон аст. барои фармоиш ба ватсапи дар рӯи экран буда нависед ва ё барои тамошои дигар намуди либосҳо силкаи телеграм-канал дар комментария ҳаст. дар омада тамошо кунед, чун ҳама рӯза борҳои нав гузошта мешаванд. варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов ба Атагон бармегардад ва аввалин муҳорибаи худро дар соли 2024 мегузаронад. расман Муҳаммад Наимов 10-2 бо варзишгари венесуэлагӣ Эрик Силва 9-2 дар мусобиқаи UFC Fight Night дар вазни нимсабук 25 феврал дар шаҳри Мехико мехӯранд. бояд гуфт ки Муҳаммад Наимов чандин маротиба ба директори UFC Дана Уайт хоҳиш карда буд ки ба ӯ муҳориба монанд ва ҳамин тавр ҳам шуд. акнун моҳи феврал барои мухлисони ММА ҷолибтар хоҳад шуд. мо ба Муҳаммад Наимов муваффақиятро таманно мекунем ва агар дар бораи ҳар ду варзишгар маълумоти пурра гирифтан хоҳед, дар ҳамин видео ҳатман лайк гузоред ва мо маълумотро ҷамъ намуда ба шумо пешкаш хоҳем кард. се варзишгари тоҷик ки дар пеши муҳорибаҳо онҳоро интизор аст, дар як зал бо ҳам омодагӣ дида истодаанд. дар ин бора Давлатманд Чӯпонов хабар дод. имрӯз бо ҷанговарони вазни миёна ҷангидам. спарринг 5-5. 25 январ Самандар ба Атагон дар UAE, 9 феврал ман дар SCA, 23 феврал Доробшод дар Fight Night навиштааст варзишгар. бояд гуфт ки Давлатманд Чӯпонов дар лигаи SCA 9 феврал баромад хоҳад кард, ки то ҳол номи рақибаш расман эълон нашудааст. Хамзат Чимаев номи рақиби навбатии худро гуфт. рақиби навбатии Хамзат Чимаев пас аз 10 рӯз дар муҳориба барои унвони UFC дар вазни миёна байни Шон Стрикленд ва Дрюкс Дю Плесси муайян карда мешавад. дар ин бора худи Хамзат, ки дар рейтинги дивизиони миёни созмон дар ҷои нуҳум қарор дорад, дар суҳбат ба ютубер Муҳаммад Ҳиҷоб хабар дод. ҳоло Стрикленд бо Дю Плесси меҷангад. агар ӯ пирӯз шавад, мо 100% муҳориба мекунем. онҳо ба ман ин муҳорибаро ваъда доданд. мо бояд интизор шавем, ки кадоме аз онҳо пирӯз мешавад ва аз ӯ камарбанди қаҳрамонӣ хоҳам гирифт, гуфт варзишгар. ёдовар мешавем, ки муҳорибаи унвонӣ байни Шон Стрикленд ва Дрюкс Дю Плесси 20 январ дар мусобиқаи UFC 297 дар Торонто баргузор мешавад, ки прямои эфири онро аз телеграм-канали мо ёфта метавонед. силка дар комментарияи ҳамин видео ҳаст. ин буд видеои имрӯзаи мо аз ҷаҳони ММА. дӯстон, хайр то видеои баъдӣ. шоду пирӯз бимонед.